Не ки ҳамо ҳамсояи ман намеша. Ассалому алайкум. Ана миру гуфтесам. Ҳамсоям, нағзи, созӣ? Нағзум, саҳат миди, фарқ надора ҳеч. Фарзандон нағз, набераҳо соз, ҳама хуб, ҳамсоя? Чӣ коре ғалти дигааши мара аҳвол пурсӣ гузора. Биё, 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 ҳамсоя, биё, мақсадто бугӯ. Ҳамсоя. Лабай. Ҳамо харат дар кор шид. Чизум? Харат. Вой, ман хар пар надорам, ман хар надорам. Харам нест, дур шид, нур рафт, инами қайбшам намонда. Пусид. Шӯхӣ кардасӣ, я мусафир? Ман чӣ шӯхӣ мекунам? Ман хар надорам, хар ман рафт, нест, тамом шид. Инами қайбшам намонда, пусид мегум ку. Ай бара медонӣ? Чӣ ай? Шаҳр ман намедонӣ, а? Вой. Е, ҳозир ман ҳам пеши дарат гузаштам. Дарат даромадам, ки хара дар ҳам бехи оғил бастагӣ буд. Ваҳ! Ака, ту ай куҷо фаҳмидӣ, ки вай хар харимай? Ама қатиш чақчақ кардам. Қати хар? Ака, чӣ гуфтӣ? Гуфтум, ки ман барои ту омадагиюм. Ба хар чӣ гуфт? Як бор гуфтум, то хонаро бурдан дар кор. Воҳ, чапанаги хон ҳо. Анаку, ба хар чӣ гуфт, агаку? Хар гуфта, ки Дуруст, дуруст, дуруст. Анаку, ту ай ҳангасти харима чӣ фаҳмидӣ ба ака? Майлаш, соима пурс, буги бабар ма. Дидезем, фаҳмида, Зуфарҷон. Бай, ту лавзи хирорам мефаҳмӣ? Ҳамсоя. Лабай. Он лавзи хирора нафаҳмом, қати қати читарига мезанам. Шолво.